ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. имрӯз як рӯз пеш аз иди қурбонай дӯстони азиз, озима дар бозорум корвон даем. Чӣ хеле ки мебинед, ма тарафи вай рафтестам, 7-12 тарафи оптови рафтестам. уҷода як ди пасуда харидан дар кор. баъд бо мебинам агар шава ягон чира ба навор гирифта пешниҳоди шумо мекунам, ягон дархости шуморо дӯстони азиз. ба касе писандай марҳамат бо мо бошед. ана бинед дохили бозори корвона шахсое ки дур аз ватанан, солҳои зиёду ҳамин бозорҳои тоҷикистона дидагӣ нестанд, марҳамат бо мо бошед, тамошо кунед. ана бинед ин дуруни бозорай одам камтаракай бинед. ана тамошобинони азиз, ана мин дархости яке аз подписчикони мо ана мин намуд пасудора нархоша нишон додан. бинед 300 сомонай, ана ин намудаш 190 сомонай сафедай. қанмонаку, мисол донагираку, мевагираку, ҳаминора ма ози якта ба якта шумода нишон метиҳам. бинед тамошобинони азиз, касое ки дархост карда будед. инаи 430 сомон будай, калони хушрувай ва рангаш сафед, озибо ҷада арзонушам ҳастанд. ёдовар мешавам ки ҳамаи ино дар 7-12 корвон тарафи оптовида фурӯхта мешава. инаинаш 150 сом будай. баъд аз анаин ҳаст 200 сомон. ана марҳамат тамошо кунед. инаинаш 190 сомон. 4 вай дора, 4 ҷои қанд гираку, пичин гираку, ҳамхаличи дора, 190 сом. ана ин намудаста 110 сомон мева гираки бисёрам хушрӯ. бо анаи детажаш ҳастай 360 сом калон шайӣ. бо арзонтаракошам ҳаст. аз ино дӯстони азиз марҳамат тамошо кунед то охира мебинед. ана ин вая бинед, киштичара бинед 90 сомон қанд гираку донагирак. ана ин намудаш боша аллакай 130 сомонай. инаша инаш фарқ дар онае ки калонтаракай, баъд и вайш оҳанош камакак дигартаракан. бо аз ин тамошо кунед. ана ино марҳамат 95 сомон бинед, 100 сомон 95 сомон. инош бошад 280 сомон. марҳамат шахсоне ки чунин пасудора харидорӣ кардан мехостанд бинед. ана ин 130 сомон мевагира ки беҳад хушрӯ, хеле сабача боре кардагӣ. ина касое ки мехоҳанд омада чун бо бинанози мо меравем поёнтар. бо агар ягон чи шава ягон дархост ба навор гирифта пешниҳоди шумо мекунам дӯстони азиз. ина марҳамат яке аз подписчикони мо хеле боз анамин пасудои анамин мадонара пурсон шуда буд. марҳамат подписчики азиз, агар тамошо карда истода бошед бинед. амҷал алёёш кашишон 13 сомонай, косош ҳастай 12 сомона ҳаст бо 9 сомона 15 сомона аз ами мадона. пиёлаошон 6 сомонӣ. баъд инаин полячудесш 50 сомон. бо чай ану қандгиракоша бинед ва ё 45 сомонӣ ҳастаю бо 70 сомонаш ҳастай. иҷада чойникои 35 сомона дора бо чойникои 25 сомона дора. анами намуд мадонаҳо. талеркачои 9 сомона дора, 12 сомона дора, ҳар хела. хулоса биёед агар дар тоҷикистон бошед ба тамошо кунед. подписчики дигари мо анамин вая хоҳиш карда буданд великои кӯдаконара. ана ино калонтаранд барои наврасо бинед 650 сомонӣ 450 сомонӣ. великоям аз анамин 7-12 корвон ба навор гирифтагием. анаи болора бинед ино барои аллакай кӯдакои мисол 5-6 сола. ина бинед ино нархошон 250 сомонӣ. ҳар хелаш ҳастай. бо шумо метавонед ки омада хто нарх наво карда арзон карда харидорӣ кунед. хоҳиши дигари подписчикони мо анами куртои тайёра нишон диҳед гуфта буданд. на марҳамат дӯстони азиз тамошо кунед. ина платьёи дароз, ино истеҳсоли бишкеканд. нархҳои платьёи дароз дӯстони азиз 150 сомонӣ. на марҳамат
вай астай ду ранг дора дарози хушрӯанам хел иҷада бо ҳар хелаш астай арзонашам астанд. ино дастафкан надоранд дӯстони азиз. як бори дигар такрор мекунам, марҳамат тамошо кунед. иноша бошам аз якум дарвозаи корвон тарафи пажарка якум рият ба навор гирифтагим. ина марҳамат инош 120 сомонӣ ҳастай, 130 сомонӣ ҳастай. дар дохили бозор ҳастанд куртое ки мисол завод духтагӣ эвай духтагӣ нест, артело духтагӣ нестанд, ами худдузан ҳастанд 65 сомона. амхе куртои тоҷики духтагиё ҳастанд 50 сомона 60 сомона. вале вайёра сифатша бояд аҳамияти дӯстони азиз ма гуфта будам дар видеоҳои пешинам. ана марҳамат иноша бинед. инош 120 сомон 130 сомон ё плати дарозай. анамқи остиноша бинед резинка кадагӣ материалошон паплинан. ана иш бо ҳастай и вайжай чиай шолкай материалош набинед. ана михел нархо дора и платио чӣ хеле гуфтам дар якум дарвозаи корвонан. ино инчунин дариҷа бо ҳасана инамуд платияҳо. ана ё ҳамаш бепочаян, ино ҳамаш бепочаян. марҳамат и тарафшам нигоҳ кунед, дигар хелошам ҳастай. на марҳамат инош боша 100 сомонӣ. боло дайна инамудам ҳаст 120 сомонӣ. чӣ хеле гуфтам дар бозор шумо 50 сомонаям дарёфт карда метавонед, 60 сомонаям дӯстони азиз ҳаст куртапочаи тайёр. вале сифатҳои духти ва ё сифатҳои хидиянавай паплин дигартарай дӯстони азиз. барои ҳавай пеш аз харидорӣ кардан ҳамаша ба назар гирифта баъдан харидорӣ намоед дӯстони азиз. инчунин ҷада ана инамуд платио аста. ино материалошон софтай, яъне софт и шифони ғафстарак. тараф боша паплин астай. паплинои куртапоча 100 сомонӣ. бори дигар такрор мекунам, ино дастафка надоранд дӯстони азиз. ина марҳамат 100 сомонӣ куртапочаҳои беҳад хушрӯ. касое ки мехоҳа омада метавона нарх наво карда аз анамино харидорӣ куна. размерошон ҳаст. ба ма шахсан анаминамуд бисёр махқул шид хушрӯвай барои занҳои мо куртапочаи тайёр. ино бо бенигиношам дарёфт карда метавонед, зеро ки на ҳар кас дӯст медорад ки амихе нигинадор боша. барои ҳавай ҳам дӯстони азиз метавонед омада худтон мустақилона интихоб кунед. тамошобинони азиз ана иҷада боша ма ҳозир дар 5-ум дарвозаи корвон тарафи элегандаим. анаи платио алакай туркиян нархушон 250 сомонӣ 200 сомониай. касое ки мехоҳанд омада хичон мустақилона харидорӣ мекунанд. ина бинед 200-250 сомон. 5-ум дарвозаи корвон ряди 2-ум ряди 3-ум да анами чизо фурӯхта мешаванд. бинед албатта ами ҷое ки ма гуфтаистам агар омадеду дарёфт кардед вақти харидорӣ кардан мехоҳед аз номи канали мо гап занед, зеро ки и ба мо хуш меояд вақте ки бори дигар ба навор гирифтанӣ меравем ва онҳо мегӯянд ки аз номи канали шумо омада буданд харидорӣ кардан. и беҳад як вай мешавад, гапи хуш мешавад барои ма шахсан. иҷада дӯстони азиз 250 сомониву 180 сомонӣ ана хел дувойгоҳ доранд. ино туркиян. на марҳамат тамошо кунед. иноям дар анами 5-ум дарвозаи корвон 2-ум 3-ум ряд тарафи элегант. материалошона бинед вая жатия материали жатия сабукакянамхе ранги лёни ғавстаракай. рангош ҳар хеле астай, фасоношам ҳар хеле размероша доранд. шумо метавонед ки омада ранги дилхоҳтона интихоб карда баъдан харидорӣ кунед.
марҳамат дӯстони азиз, агар имрӯза видео ба шумо писанд омада бошад, метавонед ки видеоҳои ояндаи моро интизор бошед. Боз ҳам наворҳои ҷолибу зебо пешкаши шумо мегардонам. Хайр дӯстони азиз, то барномаҳои оянда.